ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса хуб сиҳат ва саломати сарбаланд ҳастем. бародарони азиз, ди сармол дар навор мемонем. тамошо кунед, молои бғиз, ин як номери як бародарони азиз, ғанаҷини нозоида. стойкара тамошо кунед, фигураи мол ҳамаш дар ҷойша, масъалаи аҳлиш 100% не 200%. як кӯдак бовард, як кӯдакам ки биҷӯша, агар ягон ҷои тарс вамаш нест, нотарсида бо нишон метем чия масъалаи аҳлиша, масъалаи хурду хӯрокш ҳамаш гарантия дода мешавад. аз ҳисоби канали Бухтар Сити мол дита данони калон дорад, дита данони партофтаги 3 сол. ин номери як бародарони азиз, масъалаи аҳлишам ҳозир нишон метем. ина бародарони азиз, тамошо кунед, як кӯдаки 4 сола 5 сола мола меқапад. тамошо кунед, чихел чоч пари хубам дорад, беҳад синаи фасон дорад мол, халта синаи хубам дорад, чочои дароз нигах чихел кӯдак меқапад. мол ина ягон ҷои ваҳму воҳимаш нест. ина тамошо кунед, кӯдак меқапад, ягон ҷои ташвишӣ надорад. ба дараҷаи олиш аҳлам бародарони азиз, меқапӣ мекашӣ, айкадом касе хоҳишманда биёд дар хонарам бубини айпеши молора. мегзарем ба рақами номери 2. бародарони азиз, рақами номери 2 инамияй. номери 1 бародарони азиз, 7 моҳаи бғизиш. 7 моҳа бғизаи мо нагуфтем, 7 моҳа бғиз номери 1 мона. 7 моҳа бғиза бародарони азиз, беҳад чоч пари дароз хушрӯ дора. инами мол 7 моҳа бғизиш рафтаист. ҳама шароитош хубе бародарони азиз. рақами номери 2 бародарони азиз, 8 моҳаи бғизиш, дита зоидагия, сеимш дар шикамша, ина бо хичам иш маса шикамша пуртар кардагия. халтасинаи хубам дора, масъалаи аҳлиш ба дараҷаи олиш аҳлай. биём ҳаҷон я бор ишам биқаб. ина ҳоз бе ягон чӣ мебини бародарони азиз. ина бародарони азиз, ҳами кӯдак меқапа мола ягон чӣ моло аҳлишон ба дараҷаи олиш ина тамошо кунед ки чихел кӯдак меқапа. инам дихтараки майдаи меқапа, чоч паша ягон камбудӣ надорад. халтасинаи хубам дора бародарони азиз. бғизиш 8 моҳа. рақамои телефон бародарони азиз, рақамои телефона мегем, ба ҳамин рақамо занг мезанед, харидорӣ мекунед, нархи навошона мегем. моло қарор дорам дар шаҳри Бохта, собиқ ном Қурғонтепа. рақамои телефон бародарони азиз, 915 77 97 47. бародарони азиз, ба ҳамин рақамо занг бизанед, харидорӣ кунед. молои шведиам бародарони, молои оддӣ нестан, молои простой нестан. чун ҳамин хел касе ки молшинос бошад бубина мефаҳма бародарони азиз. моло беҳад молакҳои фасон, сами гилани аҳлишон, аҳли мол пул меса бародарони азиз. моли денафел чиш вообще кор намея барои мол кардан. молои таҳдонам ба дили пуранд, хурдан, саломатӣ ҳамашу кафолат дода меша бародарони азиз. бародарони азиз, нархшона қимат намегем, нархҳои дастрасанд. номери 1 20 000 сомон муомила дора. доставка ба тамоми шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон бародарони азиз. муомилаи хуб кунед, лайка бизанед, комментария бинависе, фикр ақидотно дар комментария бинависе, занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, рақами дирам 20 000 сомон муомилаи хуб дорад. иншоалло ки касе харидорӣ кунад, ай моло залал намеда, бо раҳматам мега. моло светшона свети хадавои товарам бародарони азиз, ишам хабардор кунем. молакҳои иш бародарони азиз, дита зоидаги сеим гусала дар шикамша. номери 1 якумзой бародарони азиз, ҳоли зоидагӣ нестай. занг бизанед, харидорӣ кунед. то наврҳои оянда худоҳофизӣ мекунем. худованд ёру мададгоратон бошад. сарбаландии охират дунё насибтон бародарони азиз.